Ассалому алайкум. Борга درباره چی گفتنیم شما که یک تا همسین دختر ما و چش ما یک سال در چچنیه سادیم دیگه پرپیسکا نیافتیم بعد گفتم بلیط میخرم میرم تاجیکستان کی وقتی اویاکا سرسبون تلفن کرد دیگه گفتم اویاکا سرسبون برای چی گفتم بلیط میخرم میرم تاجیکستان چی با گفتم پرپیسکا نیست نیافتم چیکار کنم میرم وطنم گو بیستم فقط شوهرم گپ میزنم برای پرپیسکا شما مثلا بعد تلفن کرد دیگه یکی پگاه گفت میارین گفتم است پرپیسکا شما رو میمونیم بعد пропискаамон маро дар ҷои прописка ба зиндагӣ мекардем. Оҷо бо қонунш сахт чеш не ки дар ҷои прописка касе ки агар ки зиндагӣ накунад охиршон вай мекардияд. Меомадем проекта сахт. Баъдам до охир хулоси кӯтоҳ кардан накунем ки зана кавай кардан. Дела кардан 3 сол ай кор маҳрумш кардан. Зана қатиёз гап мезанад. Ба гуфтам шумо ама ранҷига нестед? Не гуфт ман шуморо ба хотири худованд ёрдам кардам. Худованд маро дар қиёмат аҷрша метиҳад. Мара гуфт 3 сол ай кор маҳрум кардан, мара гуфт ҷарима кардан. Ина бу кор буромадам гу муаллимаи оддӣ будам гу завҷ шидам гуфта. Ира бинем ки худованд чӣ қадр меҳрубона ки ман барои шумо ба хотири худованд шуморо ёрдам кардам. Мега ради Аллаҳ мега я вас помогла. Ман шуморо ба хотири худованд мега ёрдам кардам. Ба хотири худованд прописка 3 сола задам занагӣ ки худованд баракаш бите. Бо ба аму чизи бигем бо раҳмати худованд бо сабаби аму занам бо мо дар Чечня монем сол дига. Агар нема мерам Тоҷикистон прописка наём чӣ деҷа месаф ма пешниҳода чӣ мегӯям зора карда чада барои ки қин буда оҷо прописка ёфтан ҳам бо ҷои прописка ба зиндагӣ. Ин шаҳре ки ҳастем онҷо 6 сол шидаем ҷоем. Ина 6 сол мешава 5 сол гузашт 6 сол гузашт. Дар инҷа прописка асос ки дошта бошед регистратсия. Дигарш муҳим нест. Фақат регистратсия дошта бошед муҳим не. Барои ки ҷои мо ҳама одамо чианд гражданинанд. 90% 95% тоҷикои шаҳри мо ҳамаш шаҳрванди чианд Россия. Камаш мисли ма 5% агар набоша шаҳрванд 95% шаҳрванд. Барои ки кадом тоҷик қати гап мезанам мара мегӯянд ки дори чиз гражданин шудагӣ мешавам мегӯям не ман чӣ ба мегӯяд ки мо ҳама гражданинем ино ҳамаш одамои тарафи чӣ мегӯянд шимоли Тоҷикистонанд. Шимоли Тоҷикистон медонед ки ҷои ҳамаҷо ҳамашон шаҳрванданд. Беварвақт омадагианд хештавор бошанд қати ҳамашон шаҳрванданд. Ягон касоне ки нима барин бехештавор бошанд намешаванд дар ҷои шаҳрванд барои ки хештавор боша бо хотири хештавор шаҳрванд меша ки дар инҷа бестам барам биём хастем хештавор ки набоша мегӯям корам бу чаро дарс мегирам диплома гирифтам як кора ки дига дорам барақи документарам мекунам айҷа пулгоҳи мехарем мерем ба сӯи ватанам.